Надонад, ки ин ҷо куҷост, гумон мекунад, ки дар биҳишт қарор дорад. Албатта, ҳар як гӯшаву канори Ҷумҳурии Тоҷикистон худ биҳиштосо аст. Ва, дӯстони азиз, имрӯз мову шумо қарор дорем дар боғи кӯдакону наврасони шаҳри Душанбе ва ин ҷо бошад, ба як манзараи бениҳоят зебо табдил ёфтааст, зеро имрӯз дар ин боғ намоиши маҳсулотҳои кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ, либосҳои миллӣ ва ҳамзамон чорабинии фарҳангиву фароғатӣ аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар ин боғ баргузор гардида истодааст. Ва мо бошем, айни замон дар боғи кӯдакону наврасон қарор дорем, то ҳамаи ин зебоиҳоро пешкаши шумо гардонем. Бо мо буданро фаромӯш насозед. Рафтем, тамошо мекунем. Аз миллату аз забони худ ёд кунед, арвоҳи гузаштагони худ шод кунед, то ҳарф занад ба тоҷики тифли шумо, дунёи варо тоҷикӣ бунёд кунед. Тамошобинони азиз, ин ҷо аз навъҳои гуногуни ангури болаззат сар карда то шафтолуву зардолу, себу анор ва ҳамзамон тарбузу харбуза, хуллас, ҳама намуди меваҳо ва хӯрданиҳои болаззат, ки неъмати рӯи дунё ҳастанд, дар ин боғ қарор дорад. Яъне шумо низ метавонед аз чунин ярмаркаҳо, яъне намоишномаҳо омада, бо дили пур дидан намоед, зеро барои ҳар яки шумо мувофиқи табу завқатон маҳсулот пайдо мешавад. Дӯстони азиз, ин ҷо мо наврасонеро мебинем, ки машғули кандакорӣ ҳастанд, ва биёед, бо онҳо ҳам суҳбат мешавем. Ассалому алайкум. Мебахшед, мо ба шумо халал намерасонем? Метавонед худро муаррифӣ кунед? Ман Шариф Хушбахт аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. Ман дар мактаби санъатии бачагона ба фанни кандакорӣ машғул мебошам ва дар синфи сеюм таҳсил мекунам ва дар озмуни ноҳиявии «Тоҷикистон ватани азизи ман» ҷои намоёнро гирифта, баъдан ба республикавӣ тайёрӣ дида истодам ва мехоҳам, ки касби худамро ба мардуми Тоҷикистон муаррифӣ намоям. Аз рӯи кадом номинатсия дар озмуни «Тоҷикистон ватани азизи ман» иштирок мекунед? Кандакорӣ. Кандакорӣ, бениҳоят хуб. Ин касбро аз шумо аз синни чандсолагӣ ба худ, яъне шавқ пайдо кардед, хостед, ки аз худ кунед ин касбро? Ман аз кӯдакӣ ба устокорӣ хеле завқу рағбат доштам ва фаҳмидам, ки дар район, дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ мактабе ба номи санъати бачагона мебошад ва фаҳмидам, ки устогарӣ дар он ҷо мебошад ва ман рафта ба устодам Бобоқулов Аҳмад ҳамсӯҳбат шуда, ба ин касб машғул шудам. Беҳтарин аст. Ҳозир айни замон шумо чӣ тайёр карда истодаед? Сандуқча. Сандуқча, анамон намунаҳое, ки дар ин ҷо ҳастанд, а? Бале. Беҳтарин аст. Мегуфтед, ки омода кардани як чунин сандуқча чӣ қадар вақти шуморо мегирад? Ҳар хел аст. Масалан, агар сандуқи калон бошад, як рӯз, 2 рӯз, ҳар хел вақтро мегирад, вобаста ба худат мебошад. Беҳтарин. Оё шумо аз ин касб даромад пайдо кардаед ё на? Бале. Ҳастанд даромад? Бале. Хуб, беҳтарин аст. Мегӯянд ку, дӯстони азиз, ризқи худ соҳибҳунар аз санг пайдо мекунад ва нафаре, ки касбу ҳунар дорад, ҳеҷ вақт дар ягон давру замон хор намешавад. Ва мо ба шумо барору комёбиҳоро хоҳонем, ба шумо муваффақиятҳои беназирро таманно дорем. Хоб. Туро дӯст медорам зи ҷонам, нафас то ҳафт номаш дар забонам. Ман Назарова Фирӯза аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 36 ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ мебошам. Ман хушҳол аз он ҳастам, ки дар ин чорабинӣ иштирок карда истодаам. Ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. Дӯстони азиз, ин ҷо аз ҳама нуқтаҳои дӯстдоштаи ман аст, яъне сари дегу дедон. Вақте ки нони болаззат, яъне нони очагӣ мепазанд, ин ба ман хеле писанд аст ва фикр мекунам, ки ана ҳамин таъм, ана ҳамин бӯе, ки ман ҳис карда истодам, ба машоми ҳар яки шумо аллакай расида истодааст. Ва биёед, бо нонпаз шинос мешавем. Ассалому алайкум. Салом алейкум. Модари азиз, худро муаррифӣ мекардед? Ман Раҳматуллоева Тахмина, ҳамчун модар, ҳамчун нонпаз, дар баробари хизматчии давлатӣ будан, имрӯз меҳмон ҳастем, ба шаҳри Душанбе ташриф овардем. Хуш омадед. Обод бошед. Ва ҳунарҳои худро дар шаҳри Душанбе дар ярмаркаи ҳунарҳои мардумӣ нишон дода истодаем. Албатта, ҳунари шумо, бӯи ҳунари шумо тамоми боғро аллакай забт карда гирифтааст ва ҳамагонро ба тарафи худ ҷалб менамояд. Мегуфтед, ки барои як модар, барои як зани коргар душвор нест дар баробари кору фаъолият кардан, дар баробари зиндагӣ инчунин ба чунин ҳунарҳо машғул шудан? Албатта, мушкил аст, аммо мо модар ҳастем, дар баробари хизматчии давлатӣ будан мо саъю кӯшиш мекунем, ки барои фарзандонмон нонҳои бомазза, бо таъм пухта ба фарзандонмон расонем. Беҳтарин аст. Нон насӯхт? Нон аллакай сурх шудааст. Бояд Метавонед гиред? Бале, бале, метавонем. Ҳозир мебинем, ки то чӣ андоза аз уҳдаи ин ҳунар баромада истоданд. Беҳтарин, лекин камтар гарм аст, а? О, камтар гарм аст. Агар ман дорам, месӯзам, тамошобинон, лекин бениҳоят нони зебо ва нони очагӣ аст. Аз ин рӯ, бинандагони азиз, метавонед ба чунин боғҳо ҳатман омада дидан намоед, зеро гӯшаҳои ҷолиби чунин боғҳо хеле зиёд ҳастанд ва дар намоишгоҳи молу маҳсулоти кишоварзӣ ва ҳунарҳои мардумиву таомҳои миллии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорем ва дигар гӯшаҳои боғ моро интизор ҳастанд. Хуб, модари азиз, ба шумо барори кор хоҳонем. Раҳмат, раҳмат. Бинандагони азиз, шумо бошед, бо мо буданро фаромӯш насозед. Ҳасан ва Малоҳат ҳастам, хонандаи синфи ҳаштуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2-и ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, гирандаи стипендияи Президентии Ҷумҳурии Тоҷикистон, иштирокчии озмунҳои ҷумҳуриявӣ «Фуруғи субҳи донои китоб аст» ва «Шоҳномахонӣ». Ман миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки барои мо ҷавонон чунин имкониятҳоро фароҳам оварданд ва мо шукргузорӣ аз он мекунем, ки дар чунин мамлакати орому осуда, сарсабзу хуррам умр ба сар бурда истодаем ва барои хизмат ба халқу миллати хеш ҳамеша омода ҳастем. Дӯстони азиз, аз ҳама ҷое ки зуд ба чашм намоён мешавад, ин фикр мекунам, гӯшаи захираҳои зимистона аст ва хусусан ана ҳамин захираи ҷуворимакка барои ман хеле ҷолиб ва зебо намуд. Аз ин рӯ биёед, бо мутасаддиёни ин самт ҳамсӯҳбат мешавем. Рӯз ба хайр бошад. Хуб, умедворам, хуб ҳастед. Худро муаррифӣ мекардед. Саломат бошед. Сафарова Таманно, котиби ҷамоати шаҳраки Хоҷамастони ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ҳастам. Беҳтарин аст. Мегуфтед, ки ин рӯз дар ин ҷо чанд намуди молу маҳсулот, яъне чанд намуди захираҳои зимистонаро ба намоиш гузоштаед? Хуб, имрӯз баҳри сокинони шаҳри Душанбе мо якчанд намуди захираҳои зимистонаро пешниҳод кардем. Хӯришҳо, аз он ҷумла нӯшокиҳо ҳастанд. Инҷо якчанд намуд, хеле ки шумо дида истодаед, ҳама инро маҳсули дастони бонувони ҷамоати шаҳраки Хоҷамастон Яъне мебошанд. инҳо аз махсус комбинатҳо нестанд? Не, ҳар кадоми ин дар хона, дар шароити хона омода шудагӣ ҳастанд ва барои зимистон бонувони мо ҳамин хел гуна банкаҳоро захира мекунанд. Албатта, дастони занҳои тоҷик ҳамеша гул аст, бинандагони азиз, ва зебоӣ меофаранд, зеро дар баробари як хӯрок, як хӯриши барои захираи зимистона омода кардан, инчунин, фикр мекунам, барои чашмони мо як зебоиро офариданд. Ва мегуфтед, ки инҷо чанд намуд нӯшокӣ аст ва чанд намуд хӯрданӣ? Инҷо зиёда аз 10 намуд нӯшокиҳо ҳастанд барои зимистон ва аз маҳсулотҳои кишоварзӣ бошад, 10 намуди дигар захира дар банкаҳо ҷойгир карда шудаанд. Беҳтарин аст. Ва мебинам, ки, бинандагони азиз, инҷо хӯриши шакароб, ки ба ҳамагон маълум аст, ҳамагон дӯсташ медоранд, дар инҷо ҳаст. Яъне дар фасли зимистон метавонед озодона аз чунин хӯрданиҳо омода карда чашед ва ҳамаи ана ҳамин зебоиҳо, ҳамаи ҳамин лаззатҳо дар намоиши молу маҳсулотҳои кишоварзӣ ва хӯрданиҳои ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ аст, бинандагони азиз. Ва мебинем, ки чӣ қадар мардуми ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо як омодагии хоса ба инҷо омаданд. Ва мегуфтед, ки инҷо мебинам, ки стаконҳо ҳам мондаанд. Мегуфтед, ки инҳо барои фурӯшанд ё чӣ хел? Не, мо имрӯз маҳсули дасти занони ҷамоати шаҳракро баҳри сокинони шаҳри Душанбе ҳамчун тӯҳфа тақдим мекунем. Беҳтарин аст. Фикр мекунам, пас аз шунидани ин хабар дигар тамошобинон чунин намоишгоҳҳоро сари вақт дарёфт карда ва омада тамошо мекунанду боз тӯҳфа мегиранд. Ташаккури зиёд ба шумо. Саломат Барори бошед. комёбиҳоро хоҳонем. Саломат бошед, хушомад. Бинандагони гиромӣ, тавре мебинед, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар қатори дигар молу маҳсулотҳо ва ҳунарҳои мардумӣ, инчунин варзишгаронро низ ба боғи кӯдакону наврасони шаҳри Душанбе овардааст. Ва ногуфта намонад, ки ин ҷо як қатор дастовардҳои ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ аст, ки онҳоро бешумор ҳам гӯем, хато намекунем, зеро кубҳо, медалҳо ва ифтихорномаҳову сипосномаҳои зиёду бешуморе дар ин ҷо қарор доранд. Ва тавре дида истодаед, яъне маълум мешавад, ки кӯдакону наврасони ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ пайваста ба варзиш шавқу рағбати зиёд доранд ва майл менамоянд. Ман Тағойзода Нозия, сокини ноҳияи Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ. Ҳаргаҳе ҷонро диҳам, баҳри ватан ҷон медиҳам, номи поки Тоҷикистон бар забон ҷон медиҳам. Душмане гар қасди помолии ин гулшан кунад, ҳамчу сарбозаш ба ҷанги тан ба тан ҷон медиҳам. Мо, сокинони шарафманди ноҳияи меҳмоннавози Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ, имрӯз дар яке аз гулзорҳои зебоманзари Душанбе шаҳр қарор дорем, то ки бахшида ба сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии ҷашни истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзҳои фарҳангии худро ба намоиш гузорем. Дар ин ҷо чирадастон ва хусусан ҳунармандон дар ин ҷо қарор доранд, то ин ки ҳунари волои мардуми шарафманди ноҳияро ба намоиш гузоранд. Бошад садои хуштарин дар гӯши дил сози ватан. Субҳонаи худ мекунам. Ашки саҳарнози ватан гоҳе ба савдо мебарад ганҷи ватанро зумрае. Бо нархи ҷонам мехарам ҳар санги пардози ватан. Бинандагони гиромӣ, ин буд рӯзномае аз рафти баргузории намоиши молу маҳсулотҳои кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, либосҳои миллӣ ва таомҳои болаззат аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ки дар шаҳри Душанбе дар боғи кӯдакону наврасон қарор доштем. Ва ногуфта намонад, ки қисмати фарҳангиву фароғатии ин чорабинӣ идома дорад ва айни замон мутрибону навозандагон омодагӣ дида истодаанд, то ин ки баҳри ҳамаи мову шумо як чорабинии хеле зебову фаромӯшнашавандаеро баргузор намоянд. Қисмати фарҳангӣ, аниқтараш шоу барномаи фарҳангиву фароғатии ноҳияи Абдураҳмони Ҷомиро бошад, шумо метавонед ба пуррагӣ аз телевизиони Баҳористон тамошо кунед. Инҷо бошад, барномаи мо ба анҷом мерасад. То барномаҳои дигар, хайр.